ассалому алайкум бародарои азиз, апаву хоҳаро, падару модаро, ай ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ами навора то охира тамошо кунена. Кадомит имконият дорен ами лайки бепӯтона монен ки ами видео паҳн шава ва дига бародаро бубинанд. Лайки шумо ягон проблематона мешава, ягон навори ма, ягон навори бигем ки хатарнок проблемни видео несте бародаро. просто лайк шумо видеои моро паҳн мекуна, ҳамин қадар мода хубӣ дора. хоб бародаро, як модари тоҷик дар муҳоҷиратай ба ӯ хотири рафтай шаҳри ғарбӣ ки ягон маблағ кор кунама соҳиби хонашам. ба хотири хона харидан ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтагиай ҳозир бошад ана сабаби ки хайхтон вазъиятҳоро медонен, ана бигем бе ҷои корай даже суми надора ки ба ватана баргарда биёя. хоҳиш мекунам бародарҷонои ман, хоҳиш мекунам ами модари тоҷика дастгирӣ кунен, ами очаҷона ки билет худша бигира, билет шава ба ватана биёя. ишамни бугумтун бародарҷоно ки оли медонам бисёриётон мегӯен ки муҳоҷиро хучунам дар азобай. ман ҳамира медонам бародаро, ман ҳамира медонам. ман дар ягон наворам нагуфтам ки бародарои муҳоҷир кӯмак кунен. ман дар лубои чӣ мегӯм ки бародарои хайрхоҳ, яъне ки фарқ надорад ту дар тоҷикистони, ту дар россия, чи дар туркия, германия, франсия, дар куҷой медонед дар тамоми рӯи олам ҳами дунё тоҷик ҳаст. дар куҷой ҳасти нести одами хайрхоҳ ман мегӯм, ҳеҷ вақт муҳоҷир намегӯм. бародарои хайрхоҳ фарқ надорад дар куҷой. хоҳиш мекунам ки ами очаҷон беҳад дилам сӯхта, ами илтимос кӯмакш кунен. баъдишам ногуфта намона бародаро ки ба ӯ хотире ки ами очара рӯша нишонтон надодем, видеошара нишонтон наметем ки мисол бигем ки и оча чӣ хел бигӯм, нахост ки даже ягон хонавода, ягон авлодаш намедона ки ӯ дар намтай вазъияте, ягонташа нагуфтай. рости гапа фақат ман дар муроҷиат кардиай, ман амни ӯра фаҳмида метавонам. хоб кадомит ки мара айаввал тамошо кардагиен медонем ки ман тамоми одамое ки дастгиришон мекунам картаи хичона мемонам. медонем кадомит мара айаввал тамошо мекунем. хай ҳастен нафароe ки мара нав тамошо кардестан. хоҳиш мекунам бародаро кадомит каналда обуна нашидаен, нав тамошо дорен, канала дастгирӣ кунен, обуна шавен, иншоалло видеои хубай пешай. хоб бародаро кадомит ки мара нав дидестен, бовар намекунен, номерои ҳами очаҷонда занг бизанен, ҳол аҳволаш бипурсен, аввал ку бидонен, бипурсен чӣ проблемай, чӣ гапай, баъд хайри хитона бирасонен бародаро. просто чӣ хел бигӯм, беҳад дилам сӯхта ҳами вазъиятан, худо мушкилиша осон куна. ана бародаро иншоалло ки ман чӣ наворе кардестам, азо раҳмат ба ҳамон нафарое ки айаввал мара дастгирӣ доранд. ман иншоалло ки ягон кори бадам намекунам, фақат кори ман чиай, худтон медонед ки ами кадоме ки як раъда мондагиай, як одаме ки хонаводаша чанд сари сол наёфтай, мисол ягон хонаводаша ӯрани пайдо кардем дар ин канал. иншоалло ки навораи ман ҳамаш навораи хубай, иншоалло кадоме метавонен дастгирӣ кунен канала. хоб бародарҷоно, ами очаҷона номероша ина мондагиам, ана карташа мондагиам. хулос ки аввал занг бизанен. хай нафароe ки мара аввал мешиносанд, ман бовар дорам занг нозада мара бовар мекуна ва мепартояд. раҳмат ба ҳамон нафароe ки ман дилаш пурая, ман дар боварӣ дора. азо раҳмат ба ҳамон нафаро. кадомит ки якум бор мара дидестен, намешиносен, аввал занг бизанен, ҳол аҳволи очаҷон хабардор шен, баъд кӯмактона бирасонен ки чанд рубли метавонӣ, 10 рублай, 100 рублай, 500 рублай, чанд қай зурат мераса бародарҷон. кадомит ки дар тоҷикистонен 1 сумаш мепартоӣ, 10 сумаш мепартоӣ, чанде ки зурат мераса, амура биги дар карташ парто, аввал занг биза, бифаҳм ки карта худаш ҳаст ё не, баъд биги ёрдамаш ка ки аму ба ватана биёя. хай ки любой кас мерава муҳоҷират, ин проблема ба сари ҳар кас омаданаш мумкинай. ҳамин чиза аждад надорӣ ба сарта меоя ин проблема. иншоалло ки аллоҳ худаш бо бигем ки короша хуб мекунад иншоалло раҳмон. барои ҳамин дар бари модари тоҷик бошем, ҳамаи вақт тоҷико дастгири ҳамдигартон бошен бародарҷоно. дар куҷое бошен фарқ надорад, дастгири ҳамдигарат бошен. иншоалло ки
ояндамон ай пешай дар паноҳи Аллоҳ бошед. Чи дар ватани азизмонен, чи беруни ватани азизмонен, ҳамата Аллоҳ нигаҳбон боша. худованд дар хонаводатон файзу баракати бисёра биёра. кадоме ки бо дастгирӣ мекунад ҳамин навора, чи лайк мемонад, пеш меравад видео, ё ки кӯмаки пулиша мерасонад ҳамин очаҷон, Аллоҳ ҳамон одама баракати бисёр битад. дар паноҳи Аллоҳ бошем бародаро. видеои нава бо иншоаллоҳ иҷодат кунем. худованд нигаҳбонтон.